20 нафар дузанда аз субҳ то шом паи омода намудани пойафзолҳои ҳарбӣ барои сарбозони ватанӣ саргармӣ коранд. талошашон танҳо ба хотирест ки фармоиши гирифтаро дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонанд. корхонаи комили Данғаракафш аз соли 2002 инҷониб фаъолият намуда бештари истеҳсолотро аз маҳсулоти ватанӣ ба роҳ мондааст. қисмати маҳсулоте ки барои зери пойафзол истифода мешавад резини тоза буда аз хориҷи кишвар оварда мешавад. ما محصولات PVK رو از ترکیه آورده برای اون میاریم که محصولات عموما به ضرر است برای افسران تماما ضرر ندارد به همه استانداردهای جهانی جوابگو است برای همین رزینه آورده در اینجا در سیخ ریختگری آب کرده بعد ما پاداشی را علایده میریزیم. иқтидори истеҳсолии солонаи ширкат дар як сол ҳудуди 12 000 ҷуфт пойафзол мебошад. ба қавли мутахассисон бештар аз ҳама ба сифати пойафзол таваҷҷӯҳ зоҳир гардида барои истифодаи он 6 моҳ кафолат дода мешавад. бино ба иттилои масъулон дар ин муддате ки тамоми фишор ба пойафзол оварда мешавад тобоварӣ карда барои сарбозони ватанӣ хидмат мекунад. ботинкҳои соғбаланди мо ки дар ҳамин сех тайёр карда мешавад фарқ ин аз дигар ботинкҳои соғбаланде ки дар дигар ширкатҳо дар дигар корхонаҳо истеҳсол мешавад аз он аст ки мо ҳамин таги ботинкара таги ҳамин ботинкаи соғбаланда худамон истеҳсол мекунем зеро ки дар инҷо сехи рехтагарӣ дорем маҳсулоти онро аз хориҷи кишвар меорем ва вақте ки мо ана инҷа ҳаст мо заготовкара вақте ки иҷро мекунем ҳамина вақте ки мо мегирем тайёр мекунем дар ҳамон сехе ки рехтагаримо гузошта мерезем ин зеро ки мо кафолатиро метавонем ба 6 моҳ ки аскари тоҷик дар кадом шароите ки набоша ҳамин 6 моҳ кафолате дода мешавад ва боварӣ дорам ки бо сифати баланд ин корро гузошта истодам. фаъолияти пурсамари коргоҳ имкон дод ки шароити коргарон беҳтар гардида дар муддати 5 сол сатҳи зиндагиашон ба куллӣ тағйир ёбад. қисмати бештари кормандони корхонаро занон ташкил мекунанд. занҳои хонашин пас аз бар намудани касби дузандагӣ ба духти пойафзоли ҳарбӣ машғул гардида ҳар кадоме талош мекунанд ки аз дигаре бештар пойафзол омода созад, зеро гирифтани маош аз маҳсули кори корманд вобастагӣ доштааст. маоши хуб мегиранд, сари вақт маошашона мегиранд. масалан як 5-6 сол пештар сатҳи зиндагӣ камтар фарқият дошт аз ҳозира пастар буд. ҳозир ки коргаро кор мекунанд сатҳи зиндагишон назад ҳама розӣ аст аз дар ҳамин корхона кор мекунанд ҳама розӣ аст аз корхона. беҳбудӣ ҳамин аст ки сифати насхати кор мекунанд харидор зиёд ҳаст барои ҳамин ки агар мо чӣ қадар истеҳсолот мудда зиёд бошад маоши нағз мегиранд барои беҳбудии мо рӯз то рӯз пеш рафта истодааст. масъулини коргоҳ нақша доранд ки истеҳсоли пойафзолҳои тобистонаи ҳарбиро ба роҳ монанд. тибқи технология қисмати болои ин гуна пойафзол на аз чарм балки аз матои махсус духта мешавад. ин боис мегардад ки ашёи хоми ватанӣ коркард гашта сарбозон низ бо истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ босифат таъмин гарданд. ки фарз кардем дар районҳои шаҳри тус дар районҳои сарҳадӣ фарз кардем ботинкаи аз чарм ҳаст ва дар пои аскарбача гарм мешавад вай хусусияти шами ки ҳам сабук аст ҳам ҳамун пои ҳамун аскарбача гарм намешавад. вақте ки ботинкҳои нави ки барои тобистон пуштани ботинкҳои соғбаланде ки истеҳсол мекунем боз 20 нафар ҷои кор дар ҳамин корхона зиёд карда метавонем. дар натиҷаи амалӣ гаштани нақшаи истеҳсолгарон шумораи коргарон дар соли 2015 аз 20 ба 40 нафар расонида мешавад ки ин боиси зиёд гардидани истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ гашта сатҳи зиндагии мардуми минтақа низ боло бурда мешавад. парвизи зубайдулло, ҷонибеки раҷаб, ҷаҳоннамо.